ассалому алайкум дӯстон, бинандагон ва бародарони дур наздик буда шахсони мукаммал. дӯстон, имрӯз 17 январи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб кардам баҳри шумо ки як дона хона аст. рости гап нарх навош арзанда бошад, дар комментария нависен. ана дар шаҳри душанбе аст, дар цирк аст бардоро, яъне ки дар доми зажигалка. хоҳишмандам навро аз аввал то охир тамошо кунен ва бо реклама муроҷиат. салому дуруд баъри шумо дӯстон, подписчикои муҳтарам. Омадем аз хидди ноҳияи восе ба шаҳри Душанбе. Хона дар тарафи цирка бардоро, дар доми зажигалка. Агар бидонед, дар ана ҳамон тараф аст. ҳоҷи мо ус мерем сини доми зажигалка. бинед чӣ хел ватан обод шидааст, рӯз то рӯзро зебо, бениҳоят зебо. рости гап дар ин домҳои баланд ошёна, хулосаи гап рӯз то рӯз бардор азиз, ватани мо обод зебо шуда истодааст. шукр ба ҳамаи ин. рафтем бародарҷоно, боз аз наздик насиб боша навор мекунам. фақат шумо пайгирӣ кунед дастгирӣ. бардор азиз, ина мо омадем таги доми зажигалка. дар ана ҳамин дом аст хона, дар ошёнаи даҳум айни ҳол қарор дорад. насиб боша боз дарунша рафта мебинем. нарх наво ҳамара мефаҳмем, шумо да мегем бардор азиз. хулосаи гап ҷои обод аст. ана ой тараф стройка рафтаст. хай мақсад ҷои обод бе ягон ин вай мағозара дидем бардоро. хулас ҳамин хел. агар дӯстон фикр кунед ки ин қадом да мақсад даҳам ошёна ман мебарома лифт надошта боша, агар хел фикрро ҳам да сарто меоя, бардор дута лифт ҳаст, кор мекунад бемамуният. яъне бардоро ҳози боло мебаром, бо видеора хитон бибинем ба ҳазор. тамошо кунед навора. дӯстон, мо ворид мешавем ба даруни хона аз хидди ноҳияи восе. таъриф карда омадем хонае ки имрӯз бояд ба савдо бура. бардор азиз, ана ҳамин хона аст. ҳолат ремонт бениҳоят олӣ. аз хонаи калон сабаб мекунем бардоро. бибинед чӣ хел ин ҳолата бинед. исастани 40 метри квадратияй, не ки дар ҷои бениҳоят ободай бардоро, дар цирк, дар домои зажигалка. масъалаи об, масъалаи свет, даи масъалаҳо дӯстон ягон мушкилӣ нест. ҳама чизи чораи ҳамин хона бардоро нав аст. нав кардагӣ, яъне бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. бо тамоми чизи чорааш як хона дорад. ҳаммом ҳоҷатхона якҷоя аст дӯстон. кухня ҳаст. барои зиндагӣ кардан бениҳоят қулай, яъне ки олӣ аст дӯстон. бад нест. ана ҳамин хона. мо айни ҳол мегзарем ба қисмати кухня бардорҷонон. ба қисмати кухня, не қисмати кухня ҳама нав кардагӣ, ҳама нав. ин зебогиро бинед шумо, ин ҳолата бинед. хубиш дар чи аст дӯстон? ҳама чиз нав, обу свет, ин чизо мушкиле нест. вақте ки шумо таом мепазен, ҳаҷа бо трезачаи хурд дорад барои рафт кардани бӯи равған. таъмҳои равғанӣ агар пазен, кондитсионер чӣ бардоро, холодильник, кондитсионер, чизе ки дар ҳамин хона шумо мебинед бо тамоми чизи чораш. ана инҷа метавонед ки шумо бишинена субҳона ё ин ки обед, ужин, оилаи хурд, яъне ки аз ду нафар боша. агар бо фарзандакон обши 3 нафар бениҳоят қулай аст. қисмати
ҳаммом ва ҳоҷатхонаро машмулан нишон метавонам бародарҷонов. Ира фаромӯш накунем боз. ана инҷа қисмати ҳаммом ва ҳоҷатхона. оби гарм, оби хунук ҳамааш ҳаст, яъне мушкиле нест. бубинед дӯстон, мо айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорем. аллакай хонаро дидед бе ягон чунчара бе мушкилӣ. дар шаҳри Душанбе мо айни ҳол қарор дорем ва касоне ки мисли ҳамин бародармон агар дошта бошад хона яъне ки квартира чӣ техника бошад, рақамҳое ки дар ҳамин рӯи навор аст дӯстон, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. мо мисли ҳамин бародар омода насиб бошад видеонавори зинда мекунем, баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. фикри ақидатон бародар дар комментар нависед. нархи ҳамин хона бошад 540 000 сомонӣ. муомилааш аз номи канали ман. тамоми ҳуҷҷатҳо омода аст. ана аз номи ман занг занед бо арзон мекунем.